Пешгӯи ҷоми ҷаҳонии клуби дар 60 сония. Гурӯҳи А Палмерас ва Порто, гурӯҳи Б ман Атлетикоро мегирам ва ПСЖро, гурӯҳи С Бавария ва Бенфика, гурӯҳи Д Челси ва Фламенго, гурӯҳи Е ман интихоб мекунам Ривер Плейтро ва Интери Миланро, гурӯҳи Ф Борусия Дормунд ва Флуменсе, гурӯҳи G Манчестер Сити ва Ювентус, гурӯҳи H Ал-Ҳилол ва Реал Мадрид. Агар ҳамааш ҳамин тавр шавад, бозии плей-офф чунин хоҳад шуд. Ман интихоб мекунам Атлетикоро бар зидди Палмерас, Бавария Фламенгоро мебарад, ПСЖ Портро мебарад, Челси Бенфикаро мебарад, Интер Флуменсиро мебарад, Манчестер Сити Ал-Ҳилол. Як бозии ҷолиб мешавад, вале ман бозам Ситиро интихоб мекунам. Реал Мадрид Ювентусро мебарад, Борусия Ривер Плейтро мебарад. Дар чоракфиналҳо ман Ситиро мегирам. Аз ҷуфти Бавария Атлетико ман Баварияро интихоб мекунам. ПСЖ Челси ин як муҳорибаи қавӣ дар хатти марказ мешавад, вале ман ПСЖро мегирам. Реал Мадрид Борусия Реал мебарад. Ҳамин тавр нимфиналҳо Манчестер Сити Бавария, Реал Мадрид ПСЖ. Сити бозингарони нав дорад ва эҳтимол дар ҳамоҳангӣ камбудӣ дошта бошанд. Системаи Пеп осон нест, барои ҳамин ман Баварияро мегирам. ва ман фикр мекунам ПСЖ низ Реалро мебарад. Сабабаш Реал мураббии нав дорад. Ин мусобиқаи аҷиб аст барои пешгӯии ростӣ. Аммо агар ҳамааш ҳамин тавр шавад, бародар ҳатман баргар ва обуна шав. Дар финал бошад, ман ПСЖро мегирам.